хонаводаи Ҳасан Ёдгоров аз ҳукми додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии Душанбе изҳори норизоятӣ кардааст. ин хонавода моҳи апрели имсол барои осеби расида аз шиканҷаи маъмурони милиса аз Вазорати Умури Дохилии Тоҷикистон 400 000 сомонӣ ҷуброн талаб карда буд, вале додгоҳ бо қарори ниҳоии худ танҳо 5 000 сомонӣ ҷуброн таъин кард. мо дар вай суд бировардагӣ розӣ нестем, барое ки 6 моҳ 8 рӯзи шиштагиша вай накардам. 5 000 чӣ дар кора? духтарчаем касалӣ шуд, хуштуманам касал шуд, шавҳарам явора маъюб шуд. 5 000 ба ки чӣ кор кара мешавад? ҳечи. мана протестша бояд алиш кунем $5,000. ай куҷо алиш мекунем овая? Ҳасан Ёдгоров соли 2017 бо иттиҳоми куштор боздошт шуда, пас аз 8 моҳ баъди ёфтани қотили асосӣ ӯро раҳо карданд. вай борҳо таъкид намудааст, ки зери шиканҷаи сахти кормандони милиса маҷбур шуд ҷиноятро ба гардан гирад. хонаводааш мегӯяд ӯ то ҳол аз таъсири шиканҷа азият мекашад. то зира мо ай духтури су нестем. задагӣ маъюм шудагӣ фақат личени балниса. фақат балниса катем. хуб азоб кашидем ака. мурофиаи додгоҳӣ дар мавриди ҷуброни зарар ба Ҳасан Ёдгоров беш аз 5 моҳ дар додгоҳ идома ёфт. дар додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе ҷузъиёти парвандаи баҳси Ҳасан Ёдгоровро дар мавриди талаби ҷуброни зарар аз Вазорати Умури Дохилии Тоҷикистон шарҳ надоданд. дар ин ниҳод гуфтанд, ҳукми додгоҳ то ҳол эътибори қонунӣ нагирифтааст, бинобар ин дар ин бора наметавонанд суҳбат кунанд. хонаводаи Ҳасан Ёдгоров, ки аз ҳукм норозианд, ният доранд аз болои ин ҳукм ба зинаҳои болоии додгоҳӣ шикояти кассатсионӣ баранд. додгоҳи олии Тоҷикистон соли гузашта 3 афсари милисаро барои шиканҷаи Ҳасан Ёдгоров аз 10 то 13 сол маҳкум ба зиндон кард. маъмурони милиса ҳангоми мурофиаҳои додгоҳӣ даст доштани худро дар шиканҷаву азияти ӯ рад мекарданд, вале он замон муфаттишон гуфта буданд, осори шиканҷа дар бадани ин сокини 38 солаи шаҳри Турсунзода дида мешавад.